вазъи эпидемиологӣ дар шаҳри Истиқлол мӯътадил мебошад, зеро дар ин шаҳр ки беш аз 17 000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад, коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Мутахассисони соҳаи тандурустии ин шаҳрак иттилоъ медиҳанд, ки 11 нафар ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор гардиданд, аммо натиҷаи ташхиси COVID-19 дар ин беморон мусбат баромадааст. Як ҳолати фавт аз илтиҳоби шуш вуҷуд дорад. Натиҷаи ташхиси шахси фавтида низ коронавирус нест. аз ин рӯ мақомот бовар доранд, ки коронавирус дар шаҳр вуҷуд надорад. Саршавии ҳамин карантин дар ҷумҳурии мо, дар шаҳри мо 11 нафар беморӣ бо илтиҳоби шуш ба қайд гирифта шуданд. аз онҳо 4 нафарашон дар беморхона бистарӣ шуданд. аввал табоботи амбулаторӣ гирифтем, ки ҳолатшон нағз нашуданд, баъд ба беморхона бистарӣ кардем. аз ҳамаи онҳо тест гирифтагӣ, яъне молишак аз гулӯ гирифтагианд, лекин натиҷаашон манфӣ баромадагӣ. ҳамашон нағз шуданд. айни замон 1 нафар бо илтиҳоби шуш дар табоботи амбулаторӣ қарор дорад. ина дина мо бо ҳамроҳӣ бо сес молишак аз гулӯ гирифтем, ба сеси вилоятӣ, яъне лаборатория бисупордӣ, имрӯз натиҷаш мебиёд. дар шӯъбаи бемориҳои сироятии шаҳри Истиқлол ҳамагӣ як сироятшиноси ҷавон фаъолият дорад. ӯ низ тасдиқ мекунад, ки ба ин шӯъба гирифторони коронавирус давоми 5 моҳи охир табобат нагирифтанд. танҳо 3 нафар шахсони сироят ёфта ба илтиҳоби шуш муолиҷа гирифтанд, ки вазъи саломатии онҳо хуб арзёбӣ карда мешавад. мавзее ки айни ҳол мо қарор дорем шӯъбаи сироятии беморхонаи марказии шаҳри Истиқлол аст ва даромадан ба ин ҷо манъ нест, зеро дар ин минтақа то ҳанӯз расман коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. мутахассисони ин шӯъба мегӯянд, ҳамагӣ 3 ҳолати илтиҳоби шуш ба қайд гирифта шуда, онҳо саломат ба хонаҳояшон рухсат ёфтаанд. дар шӯъбаи сироятшиносии шаҳри Истиқлол 3 ҳуҷра бонӯкат барои сироятёфтагони коронавирус ҷудо ва омода карда шудааст. духтурони ин шӯъба мегӯянд, ки лавозимотҳои махсус аз ҷумлаи либосҳои муҳофизатӣ ва ҳамчунин дастгоҳҳои нафаскашии сунъӣ 3 адад мавҷуд мебошанд. ҳарчанд 5 моҳ инчунин пандемия ба ин минтақа хатару таъсири худро нагузоштааст, аммо шӯъбаи бемориҳои сироятӣ дар ҳолати омодабош қарор дорад. По последним данным, за 6 месяцев у нас было в общем 20 пациентов, и из них у нас пневмония, это 3 это лежали, и у них ковид был отрицательный. У нас так, состояние у них было средне-тяжелое, они все вылечились. У нас летального исхода не было до этих пор. Предназначено для 20 коек. Мы в день, у нас, конечно, 20 коек все не наполняется, но где-то 5-6 можем это сделать. В день принимаем, смотря на поступление. дар таваллудхонаи шаҳри Истиқлол низ барои бехатарӣ чораҳои ҷиддӣ андешида шудааст. агар ҳолати таби баланд дар занони ҳомила мушоҳида шавад, ҳатман аз даромадгоҳи иловагӣ ба ҳуҷраҳои махсус онҳоро ҷойгир мекунанд. ин ҳуҷраҳои махсус дар таваллудхона аз ҷониби мутахассисони соҳаи тандурустии шаҳри Истиқлол омода карда шудааст. С начала года у нас родилось 175 детишек. Все состояния детишек, матерей очень хорошие. Во время пандемии, конечно, мы все приняли все меры, чтобы этой инфекции у нас не было. Подготовили специальные палаты, боксированные, создали все условия. У нас постоянно вода проточная. Здесь условия для санузел тоже есть, все нормально. С начала пандемии у нас не было зарегистрировано ни одного случая COVID. Мы надеемся, что дальше также у нас и не будет, потому что в женской консультации, в марказе Сольми репродуктивы мы делаем все, чтобы предотвратить эти случаи, объясняем женщинам, как сохраняться, как чтобы не было таких проблем. коршиносони соҳа бар он назаранд, эҳтимол аз ҳисоби баланд будани сатҳи радиатсияи уран дар шаҳри Истиқлол коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, вале новобаста ба ин дар шаҳрак
барои пешгирӣ аз коронавирус тамоми тадбирҳо андешида шудааст. Шаҳри Истиқлол 35 километр аз маркази вилояти Суғ дуртар ҷой гирифта, дар инҷо 17651 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд, ки қисми бештари онҳо соҳиби ду шаҳрвандӣ бо Федератсияи Россия ҳастанд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.